наздик ба 500 нафар хонандагони муассисаҳои таълимӣ, ҷавонон, донишҷӯёни коллеҷу литсейҳои касбии шаҳри Турсунзода зимни боздид аз қисмҳои ҳарбии 07150 ва 6592 бо шароити хизмат ва будубошти сарбозон аз наздик ошно гашта, ҳамчунин бо афсарон доир ба вазъи кунунии ҳаёти аскарбачаҳо мулоқоти рӯбарӯ анҷом доданд. намояндагони мақомоти маҳаллӣ низ зимни боздид бо сарбозону афсарон суҳбат ороста ба онҳо хизмати садоқатмандона таманно карданд. бояд ҳар як ҷавоне ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунад бояд ба халқ қувватани азизи худ содиқ бошад ва хизмати модар ватанро адо кунад. ман ба ҳамаи ҷавонони Тоҷикистон хоҳонам ки дар ин ҷо омада хизмати модар ватанро адо кунад. با همسیفانم آمده با قسم حربی شناس شدیم که در آنجا کتابخانه طلابی ورزش‌ها خیلی هم فراهم شده آورده است که با خیلی هم خرسند است که در این طلاب ورزشی و کتابخانه ملی یعنی قسم 65 92 در اینجا آمده با چیزهای یعنی زمانوی شناس شدیم. хонандагон ва волидайн аскарбачаҳоро бардаму солим аз нигоҳи ҷисмонӣ обутоб ёфта ва бо чеҳраҳои хуррам дарёфт намуда ба ҳайати қумандони қисмҳои низомӣ ва дар симои онҳо ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ғамхории рӯҳафзун дар ҳаққи сарбозон сипосгузориҳои худро баён доштанд. мана ба части 6592 омада онро дидан кардем. хобгоҳи сарбозон, ҷои хӯрока аз ҳама ҷиҳат онро дидем. хуб ба мо маъқул шуд. ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон биёяд хизмати ватан модарро адо намояд. бо кулли хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода ба қисми низомӣ 07150 ташриф овардем ва бо шароити имрӯзаи ин қисми низомишинос шудем ки шароит дар сатҳи аъло буд ва мо бо техникаҳои ин қисми низомӣ бо аслиҳаҳои қисми низомӣ ва бо хурду хӯроки ин қисми низомӣ ва ба тамоми шароитҳои ин қисми низомӣ шинос шудем. бояд гуфт ки барои ҳавасманд намудани ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ наздик ба 100 нафар ҷавонон дар мактабҳои омӯзиши курсҳои ронандагии шаҳри Турсунзода ҷалб намуда шудаанд. имрӯз таҳсил доранд ва рӯзи аввали даъвати баҳорӣ соҳиби шаҳодатномаи ронандагӣ мегарданд. аз тарафи котаи вазорати мудофиа барои курсҳои кӯтоҳмуддати ронандагӣ ҷалб карда шудааст. мо нақша гирифтем 30 нафар ҳозир бошад таҳсил дорад дар курсҳои кӯтоҳмуддати ронандагӣ, 96 нафари дигар аз ҳисоби ҳокимияти маҳаллии шаҳри Турсунзода ҳоло бошад он 30 нафараш таҳсил дорад. дар якҷоягӣ 60 нафар мебошад таҳсил кардасанд. мо нақша гирифтем ки то охири ҳамин моҳро ҳамин нақшае ки аз ҳисоби ҳокимияти маҳаллии шаҳри Турсунзода дода шудааст онро ба идмон расонем. ба ҷавонон гуфтанем ки омада хизмати ватан модарро адо кунанд. хизмат ҳоло хеле хуб шудааст. шароити хизмат дар қисмҳои низомӣ хеле хуб мебошад. дар ҳақиқат артиши мо имрӯз истиқлолият ва тамоми ҳастии Тоҷикистони азизамонро сарбаландона ҳифз менамоянд ва барои ҳар ҷавонмард боиси ифтихор аст ки ҳамчун сарбоз дар сафи артиш қарзи шаҳрвандиву ҷавонмардии худро адо намояд. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Ҳалимов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоъоти навӣ.